Ҳамин 8 марта барои чӣ иди бонувон мондиям? Кӣ медона амира? Ривоятша кӣ медона 8 марта барои чӣ иди бонувон мондиям? Ман ривоятша ёфтум. Ривоятша ёфтум ки барои ҳамин 8 марта иди бонувон мондиям ки 8 шикоф дорад. Барои ҳамон 8 марта иди бонувон монда будиям. Ҷаҳонгир, агар дар деҳа ҳамаи корҳоро ту ҳал кунӣ, Гургалӣ чӣ кор мекунад? Ҳамин чӣ хел ман бифаҳмонам шумода? Ҳамин лубои шер ба худша шағолак дорам. Ин ҳамин Гургалӣ ту шағолаки ман нам қишлоқда. Ҳа, фаҳмо. Ай, чӣ буд ин? Ай, чӣ шуд? Чокар? Чизе дар поям зад. Зад? Чӣ шуд? Наме. Ҳанси? Хеле ҳанси, сози тинҷи коро хуба. Ассалом, наз янгама? Э, сози янгаҷон, тинҷи коро хуба. Бача кия наз? Бача ман. Ва, ту ҳаме қа бачадор шуди. Соз додарҷон, нағзи сози эқан жазана шербача. Ханзан и и кай успед кади ти қа бача кади, э? Эласи. Э, қан тазан и рости гап да ҳайрат монди ма ҳанси. Гап нест, гап нест, қан та бизан. И мақсад ки номша чӣ монди охи номи бачара? Номша Игит мондум, Игит. Чӣ? Игит. Игит? Э, гап нест, гап нест. Игит, э, қан тазан Игит. Агар ҳамин бача тарафи янгам рафта боша, як гап меша. Лекин тарафи худ рафта боша, бачаҳо чо бехафагӣ тарафи худ рафта боша, ай шумо авлод Игит на меброя.